инак боз ҳам тамоми таваҷҷӯҳи мо ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ равона мешавад, он ҷое ки имрӯз миллипӯшони олимпии кишвар дар баробари ҳамтоёни худ аз Непал бозӣ карда истоданд. Нимаи аввал бо бартарии калони футболбозони мо ҷамъбаст шуд, тавонистем ба дарвозаи ҳариф 3 голи беҷавоб ворид кунем ва инак қисми дуюми рақобат ҳам шурӯъ мешавад. Ман мухтасар дар бораи нимаи аввал мехоҳам истода гузарам. Нахуст Шервони Мабадшев дар дақиқаи 24 гол зад ва баъдан Шарафҷон Солеҳов ҳисобро 2-0 кард. Сипас Рустам Соиров дар дақиқаи 41 голи сеюмро ба ҳадаф расонд. Аз ҳар ҷиҳат дар қисми якум аз нигоҳи тӯбдорӣ, фоизи доракунии тӯб, инчунин ба вуҷуд овардани вазъиятҳои хавфнок, зарбаҳои рост мо бартарӣ доштем ва саранҷом ин ҳолат боис шуд то чунин ҳисоби калон ба қайд гирифта шавад. Акнун қисми дуюм шурӯъ мешавад ва дар ҳайати мунтахаби миллии олимпии кишварамон тағйиротҳо ба назар мерасанд. Дар ин бора биёед каме баъдтар истода гузарем. Инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд дар баробари Кароматулло Саидов ва зуд дар қисми дуюм сармураббӣ ду тағйирот ворид кард ба ҳайат, чун мо шумо мебинем ки аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба майдон Шоҳрух Сангов таҳти рақами 11 ва ҳамчунин Хуршед Абдуллоев рақами 2 ворид карда шуданд. дар бораи онҳо боз каме баъдтар истода мегузарем. мологузариши навбатӣ аз канор буд, аммо ин бенатиҷа аст. кӯшиши Наимҷон Иброҳимзода ва баъдан футболбозони Непал ҳам тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонистанд. зуд Наимҷон Иброҳимзода тӯбро ба бозӣ медарорад. Шарафҷон Солеҳов, Масиҳу Бақафо, Кароматулло Саидов, Ваҳдат Ҳанонов, Алиҷон Кароматуллозода ва ба ин тартиб чӣ тавре мебинем акнун дар идомаи ҳуҷуми мазкур футболбозоне ки дар камери рост ҳастанд онҳо низ пайваст шуда истоданд. Ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, чӣ гуна фурсати олӣ, ҳуҷум ҳамоно идома дорад, дарвозабон бартараф мекунад. Як зарбаи дигар аз ҷониби Шарафҷон Солеҳов. Акнун Муҳаммадалӣ Азизбоев, зарбаи ӯ, дифогарони Непал як илоҷ карда ин ҳама ҳолатҳои ба вуҷуд меомадаро бартараф карда истоданд. Аммо футболбозони мо имкон доранд фишорро боз ҳам идома диҳанд. Ваҳдат Ҳанонов, паси ӯ ба марказ ва дар ин лаҳза бошад акнун ҳуҷуми мазкур бартараф карда мешавад. Хуб, ба ин тартиб айни замон дар майдон футболбозони зерин дар ҳайати тими миллии олимпии кишварамон бозӣ карда истоданд. дарвозабон Шоҳрух Қирғизбоев, футболбозоне ки дар майдон ҳастанд Наимҷон Иброҳимзода, Ваҳдат Ҳанонов, Кароматулло Саидов, Рустам Соиров, инчунин Муҳаммадалӣ Азизбоев, Шарафҷон Солеҳов, Алиҷон Кароматуллозода ва бо ҳамроҳии онҳо Сорбон Афғонов, Хуршед Абдуллоев ва инчунин Шоҳрух Сангов ки ба майдон баромаданд. Як тағйирот дар қисми якум буд, ба ҷои Эҳсони Панҷшанбе ба майдон Сорбон Афғонов баромад ва дар оғози қисми дуюм гуфтем Хуршед Абдуллоев ва Шоҳрух Сангов вориди майдон шуданд. Манучер Сафаров бошад аз майдон гирифта шуд. хуб, дар ҳайати миллипӯшони олимпии Непал тағйирот нест. бо ҳамон таркибе ки онҳо бозиро давом дода истода буданд дар қисми якум, бозӣ идома дорад ва танҳо як нукта аст ки бояд шарҳ диҳам. дар анҷоми қисми якум ба ҷои Рандаб Паудел ба майдон футболбоз таҳти рақами 4 Раҷан Буранг ворид шуда буд. хуб, ҳайати онҳо ба таври зайл аст. дар хади дароза Арпан Карки, футболбозоне ки дар майдон ҳастанд Гаутам Шрешта, Сураҷ Такуру, Рошан Роҳари, Суман Ариол, Абҳишек Риҷал, Арик Биста, Нитан Тапа, Аюш Галин, Маниш Данги ва ҳамчунин Раҷан Буранг
сармураббии даста Балгопал Маҳарҷан аз кишвари Непал аст ва Рубин Эргашев бошад. Иш тавре медонед ҳидояти мунтахаби олимпии кишварро бар дошт дорад. Инчунин ӯ қаблан ба ҳайси сармураббии мунтахаби ҷавонони то 19 солаи кишвар ҳам фаъолият мекард. бас дар ин сину сол албатта мураббие ҳаст ки дар кишварамон пайваста ҳидояти мунтахабҳои ҷавонон ва олимпиро ба ӯ бовар карда бар дӯшаш вомегузоранд. Кароматулло Саидов. Ҳамин ҳоло агар мо ба ҷадвали онлайни гурӯҳ таваҷҷӯҳ кунем, мо дар зинаи дуюм боқӣ мемонем. Гап дар сари он аст ки таносуби тӯбҳо ки муҳимияти худро дар ин гуна лаҳзаҳо касб мекунанд ба фоидаи рақиб аст. Яъне дар назар дорам миллипӯшони олимпии Эронро. Онҳо таносуби тӯбҳо 6-0 ба фоидаашон мебошад. Айни замон мо 4-0 ва 2 голи дигар намерасад барои мо то ин ки таносуби голҳоямонро бо Эрон баробар кунем. Аммо ҳангоме ки таносуби тӯбҳо баробар мешавад, боз омилҳои дигаре ҳастанд. Як қатор аз бандҳои дигар ки дар тартиби баргузории рақобатҳо албатта онҷо навишта шудааст, онҳо ба эътибор гирифта мешаванд ва бояд бигӯем ки як ҳолати бисёр нохуше ки дар марҳилаи қаблии интихобии чемпионати Осиё ки он замон албатта чемпионати Осиё ба ин ҷавонони то 23 сола ном дошт мусобиқаи мазкур, яъне баробар будани тамоми нишондиҳандаҳо байни Тоҷикистону Ӯзбекистон, вале баъдан аз ҳисоби анамин ба истлоҳ фейрплей ё шумораи кортҳои зард мо чун камбудӣ доштем. Ин ҳолат боиси он шуд ки чӣ гуна фурсат ба вуҷуд меояд. Дарвозабон ва дифогари Непал ба хато роҳ медиҳанд дар як ҳолате ки касе ба онҳо чандон фишори зиёд намеовард. Хуршед Абдуллоев бисёр фаъолона ба бозӣ ҳамроҳ шуд. Дар канор акнун боз ҳам ба ӯ пас медиҳанд. Идомаи ҳуҷумро бо иштироки футболбози мазкур мебинем, вале ҳангоми иҷрои паси ҷавобӣ ба маркази майдон ӯ хато мекунад. ва хулас ҳамин гуна ҳолат 2 сол пештар аз ин бо миллипӯшони ҷавони мо иттифоқ афтода буд дар соли 2019 ки мо натавонистем рохати чемпионати Осиёро ба даст орем. Агар на тамоми нишондиҳандаҳои мо бо миллипӯшони ӯзбек дар як гурӯҳ баробар буд. барои роҳ надодан ба чунин хатоҳо, ба чунин иштибоҳҳо албатта дар бозии имрӯз ҳам зарурат аст ки фарқияти бештари тӯбҳоро ба вуҷуд орем дар қиёс бо Эрон ва дар ин сурат боз ҳам дар бозии даври охирӣ бар муқобили ҳамтоёни худ аз Эрон метавонем бо боварии бештар вориди майдон шавем, чун фишори иловагӣ ба мо дар ин сурат таҳдид нахоҳад кард. Аммо дар мавриди натиҷаҳои дастаҳои дуюм дар зергурӯҳҳои дигар ман зиёд намехоҳам истода гузарам. Инҷо тӯбабои бисёр хуб аз ҷониби Кароматулло Саидов буд, аммо баъдан Шарафҷон Солеев, мазарат, ин Рустам Соиров буд ки тӯбро аз даст дод. Солеев бо ҳамроҳи Алиҷон Кароматуллозода тавонистанд тӯбро аз рақиб бигиранд. Чаро намехоҳам дар мавриди натиҷаҳои зергурӯҳҳои дигар ва ҷойҳои дуюми онҳо истода гузарам, ба он хотире ки ҳоло дар бештаре аз онҳо бозиҳои даври дуюм сурат нагирифтааст ва аксари рақобатҳо то сараи дуюми ноябр тибқи нақша бояд баргузор шавад ва баъдан ҷамъбаст мешавад. Аммо ҳамин ҳоло бо боварӣ метавонем бигӯем ки ду даста рохати худро таъмин карданд. Яке миллипӯшони олимпии Ӯзбекистон ки онҳо мизбони ин мусобиқа ҳастанд дар моҳи июни соли оянда, ва дигаре миллипӯшони ҷавони Ҷопон ки онҳо ғолиби гурӯҳи худ шуданд ва бори панҷум акнун дар ин сину сол дар ҷоми Осиё иштирок мекунанд. Хуршед Абдуллоев то ба охир талош мекунад инҷо, аммо чӣ бошад ба қафо зуд таваҷҷӯҳ накард, дар ҳоле ки метавонист боз тӯбро соҳиб шуда барои ҳамдастовияш фурсати идома додани ҳуҷумро муҳайё созад. Кароматулло Саидов ирсоли тӯб аз ҷониби ӯ, аммо дар ин ҳолат ҳам мебинем имкон набуд барои Хуршед то ин ки ба тӯб бирасад. Хуршед таҷрибаи зиёди бозӣ дар Лигаи Олиро дорад. Шарафи дастаи Душанберо қаблан ҳимоя мекард ва ҳоло ҳам албатта аз ҷумлаи футболбозони фаъол
барои тими мазкур дониста мешавад, вале дар чунин сатҳи баланд дар ҳайати миллипӯшони олимпии кишвар мо на ҳама вақт дар майдон бозиҳои ӯро шоҳид мешунем. аммо ҳар қадар интихоб зиёд бошад барои мураббиён боз ҳам беҳтар аст ва худи футболбозон ҳам ин чизро хело хуб дарк мекунанд, ки бозиҳои хуб нишон доданд дар бошгоҳҳо аз ҷониби роҳбарияти дастаҳо, аз ҷониби дар назар бурам роҳбарияти дастаҳои гуногуни синну солии мунтахабҳои кишвару ва ҳамчунин истоди мураббиён дур намемонад. ҳатман онҳо кӯшиш мекунанд то боз чеҳраҳои навро ҷалб кунанд, онҳоро аз санҷиш гузаронанд ва онҳо низ имконият дода шавад. ҳамчунин нафаронам ҳастанд. Зорбон Афлонов, Карматулло Саидов, пас ба канори чап. ҷо акнун як зарба аз ҷониби Наимҷон Иброҳимзода, футболбози дастаи Хуҷанд, аммо дарвозабон дар мавқеи худ устувор аст ва бе ягон мушкиле ин ҳолатро бартараф мекунад. партови навбатии тавили тӯб, Рустам то ба охир талош карда истодааст, аммо имкон нашуд то аввалин шуда ба тӯб бирасад. тақрибан ҳамаи мухлисон ҳамин лаҳзаҳо кӯшиш доранд то чароғҳои телефонҳои мобилии худро гирён карда ба ин тартиб як зебогии дигареро албатта манзури мову шумо кунанд. дар ин байн тағйирот дар ҳайати миллипӯшони Непал сурат гирифта истодааст. аз майдон тапа гирифта мешавад ки таҳти рақами 11 бозӣ мекунад ва ба ҷояш Даршан Гурунг вориди майдон шуд. пештар аз ин ҳамчунин футболбози дигарро ҳам дидем ки аз курсии бозигарони эҳтиётӣ вориди майдон карда шуд ва ба ин тартиб Раҷив Лобчан акнун таҳти рақами 9 бозиро давом медиҳад. дар маҷмӯъ то ҳамин лаҳза се тағйирот дар ҳайати миллипӯшони то 23 солаи Непал дида шуд. ҳолате ки қаблан футболбозони мо аз зарбаи кунҷи тӯбро ба бозӣ дароварданд ва дар ин лаҳза мутаассифона паси додаи Шарафҷон Солиев каме босураттар буд. аз ин хотир Хуршед Абдуллоев натавонист онро дар майдон нигоҳ дорад. қоидаи бозӣ вайрон мешавад дар ин лаҳза. ногуфта намонад ки тӯли солҳои охир бо қабули барномаҳои вижа барои рушди футбол, эълон шудани соли футболи оммавӣ, хуб таваҷҷӯҳи зиёд додан ба рушди футболи кӯдакону наврасон дар тамоми манотиқи кишвар, инчунин бунёди инфраструктури зарурӣ дар ҳудуди кишвар насли нави футболие ба оира раста истодааст ки албатта моро умедвор мекунад то дар оянда натиҷаҳои бозам баландтар ба қайд гирифта шавад ва ки онҳои шиёбчии доими чемпионатҳои Осиё ва ҳатто роҳ ёфтан ба қаҳрамонии ҷаҳон. акнун читавре мебинем дар омехтагии ҳайати кунунии олимпичиони кишвар сарҷам омаданд то ин ки бори аввал рохати ҷоми Осиё байни ҳайатҳои дастаи олимпиён ки ҷавонони то 23 соларо ба даст доранд. маҳз бо ҳамин ҳадаф ва мақсад онҳо гирди ҳам омаданд. тайёриҳо ҳам хело хуб сипарӣ шуд. умедвор мешавем ки ба ин орзу ва ниятҳои неки худ мерасем. тамоми ҷомеаи футболии Тоҷикистон бозам албатта ташнаи чунин муваффақиятҳо ва пирӯзиҳо ҳастанд. ва ин боз як қадами дигар дар роҳи гӯем мукаммал шудани ҳайати мунтахаби миллии кишварамон ва касби таҷриба дар чунин саҳнаҳои байналмилалӣ аст, чун ҳайати олимпичиён беш аз дигар ҳайатҳо хело наздиктаранд ба ҳайати асосӣ. танҳо дар мавриди интихоби ҳайат дар бозии олимпӣ намегӯем, чун онҷо баъзе маҳдудиятҳо аст, аммо ҳангоми шок дар ҷоми Осиё ё дар марҳилаҳои интихобӣ дар ин синну сол ҳатман ин чиз
дар мадди назар ҳаст ва мо бештари вақт мебинем ки аксари футболбозоне ки ин марҳиларо пиштсар мекунанд баъдан ба ҳайати тими асосии кишварҳояшон низ ҷалб мешаванд. Шоҳрух Сангов паси ба канор идомаи ҳуҷумро ҳамин лаҳза метавонем бубинем, аммо чӣ тавре ишора мешавад тӯб аз пои футболбози Непал аз майдон берун шуд. барои баромадан ба майдон ҳоло Эмомалӣ Аҳмадхон таври дида истодааст ва ӯ Рустам Соировро иваз мекунад. Ним муҳофизатгар ба ҷои ҳамлагар вориди майдон карда мешавад. Эмомалӣ Аҳмадхон дар мавсими кунунӣ шарафи дастаи Регатта Азизовзодаро ҳимоя мекунад ва ҳамроҳи бошгоҳи худ дигар бора тавонистанд ба Лигаи олӣ баргарданд. зарбаи кунҷӣ партови тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, дарвозабон аввалин шуда ба тӯб мерасад. албатта акнун бо дар назар дошти тағйиротҳо ки дар ҷараёни бозии мазкур мо дидем, пеш аз ҳама аз майдон гирифта шудани Эҳсони Панҷшанбе дар анҷоми қисми аввал ва баъдан дар оғози нимаи дуюм аз майдон гирифта шудани Шервонӣ Маҳбатшоев бо ҳамроҳи Манучер Сафаров таъсири муайяни худро ба рафти бозӣ мегузорад. махсусан Шервонӣ Маҳбатшоев ва Эҳсони Панҷшанбе дар ташкил кардани ҳуҷумҳо ва хотимаи босамари онҳо нақши бисёр калон доштанд. аммо акнун футболбозони дигаре ки дар майдон ҳастанд бояд кӯшиш кунанд анамон ташаббусе ки ҳамдастаҳояшон қаблан дар майдон доштанд нигоҳ доранд ва боз ҳам барои мустаҳкам кардани пирӯзӣ саҳми арзандаи худро гузоранд. Хуршед Абдуллоев тавассути канори чап ин дафъа ҳаракат кард ва маълум мешавад ки тӯб аз пои футболбози Непал аз майдон берун шуд. Наимҷон Иброҳимзода, Алиҷон Кароматуллозода, Наимҷон тавассути канор партоби ӯ ба дохили ҷаримагоҳ, чӣ гуна имконияти олӣ, зарба ва гол. Бисёр фурсати хуб буд ва барои иштибоҳи навбатии футболбозони Непалро мо тавонистем сазовор ҷазо ҳам диҳем. Муҳаммадалӣ Азизбоев ба ин тартиб голи задаи худро истиқбол мегирад. воқеан ӯ дар дидори имрӯза дар хатти ҳуҷум тавонист чандин имкониятҳои хуберо созмон диҳад ва ҳам фурсате буд дар қисми аввал то худи ӯ гол занад, аммо хотиратон бошад дарвозабон онҷо тавонист зарбаи задаи ӯро бартараф кунад ва баъд аз он Рустам Соиров бо бозёфти тӯбро ба дарвозаи ҳариф ҷо кард. Инак Муҳаммадалӣ Азизбоев ки дар сину соли футболбозони навраси кишвар низ натиҷаҳои хуб дошт, баъдан дар ҳайати мунтахаби ҷавонони кишвар низ аз ҷумла моҳи январи соли 2021 буд, хотирам фаромӯш накарда бошад, дар ҷоми миллатҳои араб ки дар ҷумҳурии Мисри араб сурат гирифт, ӯ дар ҳайати тими миллии кишварамон ҳунарнамои воқеан олӣ дошт ва инак дар ҳайати олимпии кишвар низ дар чунин бозиҳо ба задани гол муваффақ мешавад. ва бубинед дар рафти ҳамин бозӣ дар қисми якум вақте Азизбоев дар канори хатти ним муҳофиза буд, чандон самаранокии амалҳои ӯ зиёд эҳсос намешуд, вале вақте ӯ бо Шервонӣ Маҳбатшоев мавқеҳои худро иваз карданд, ӯ ба паҳлӯи Рустам Соиров омаду дар нақши ҳамлагари марказӣ ҳамроҳи Рустам бозӣ кард. натиҷаҳо чӣ гуна иваз шуданд? ҳам барои худи Шервонӣ Маҳбатшоев хуб шуд ва ҳам барои Муҳаммадалӣ Азизбоев. Эмомалӣ Аҳмадхон дар ин лаҳза мебоист албатта то ба охир талош кунад. Бару тӯб ба фоидаи ҳамдастаҳои ӯ аст. Кароматулло Саидов, Алиҷон Кароматуллозода, Эмомалӣ Аҳмадхон. идомаи ҳуҷум тавассути канори рост акнун сурат мегирад. Шоҳрух Сангов партоби тӯб аз ҷониби ӯ ва инҷо тӯб ба дифоъгари Непал расида аз майдон берун шуд. Шоҳрух Сангов аз ҷумлаи футболбозоне аст ки иштирокчии чемпионати Осиё ва ҷаҳон байни наврасон ба ҳисоб меравад ва ҳоло шарафи дастаи Файзканди Восеро ҳимоя карда истодааст, аммо мутаассифона дар ин мавсим дастаи онҳо натиҷаҳои хуб дар Лигаи олӣ ба қайд гирифтан наметавонад. Шарафҷон Солеҳов дар назди тӯб. ё як ҳолати нофаҳмо байни Ваҳдат Ҳамомов ва футболбози Непал, аммо ин чиз зуд рафт мешавад.
довариш ра карда истодааст ки аут ба суди мизбонон аст. Яъне мизбонон гуфтам, ман албатта Непалро дар назар дорам, чун расман дар сурат маҷлис маҳз онҳо мизбони номиналӣ ё мизбони исмии рақобати имрӯза дарҷ шуданд. ногуфта намонад ки дар ин сину сол чемпионати Осиё албатта чандон собиқаи зиёди баргузоршавиро надорад. мавриди ёдоварист ки бори аввал миёни ин сину сол соли 2013 чемпионати Осиё баргузор шуда буд. партови навбати тавили тӯб ба самти ҳамлагаронамон инҷо мубориза идома дорад. хело хуб, аммо Эмомалӣ Аҳмадхон тӯбро каме аз дуртар раҳо кард. дар натиҷа дифоъгарони ҳариф тӯбро аз дохили ҷаримагоҳашон берун карданд. ҳоло дар бозёфти тӯб футболбозони мо фаъоланд, аммо инҷо бо сабаби он ки бозигари мо дар ҳолати афсайд буд, нахост ин партоби Ваҳдат Ҳаноновро қабул кунад. дар аввалин чемпионати Осиё дар ин сину сол миллипӯшони ҷавони Ироқ бар ҳамтоёни худ аз Арабистони Саудӣ соли 2013 ғалаба ба даст оварда буданд. тӯли солҳои баъдӣ намояндаҳои Ҷопон, Ӯзбекистон ва Кореяи Ҷанубӣ тавонистанд қаҳрамониро дар чемпионати Осиё дар ин сину сол ба даст оранд. гузариши навбатӣ бисёр хуб, тӯб дар майдон боқӣ мемонад, имконияти олӣ аст, фурсати зарбазанӣ инҷо пайдо нашуд, аммо фишори футболбозони мо идома дорад. Кароматулло Саидов мехост тавассути ин поғеҷ тӯбро бигирад, аммо муваффақ нашуд. Баҳров ҳам дастааш кӯмак мекунад. Наимҷон Иброҳимзода бо тӯб ба марказ меравад. акнун ӯ идомаи ҳуҷумро метавонем бубинем. Наимҷон чӣ гуна гузариши олӣ буд аз сӯи ӯ ва довар ба нуқтаи иҷрои зарбаи пеналти ишора карда истодааст. ягон эътирози дарвозабони ҳарифро қабул намекунад. Наимҷон Иброҳимзода бошад ба таври олӣ дар ҳамин лаҳза ҳаракат кард ва тавонист барои миллипӯшони кишварамон пеналти кор кунад. воқеан олӣ буд ин гузариши ӯ ва агар аз нуқтаи ибтидоӣ барои мо шумо пешниҳод шавад, худи шумо низ бори дигар амин мешавед. Гаутам Шрешта дифоъгар инҷо аз ҷониби довар бо корти зард ҳамчунин ҷазо дода мешавад ба хотири он қоида вайронкуние ки дар дохили ҷаримагоҳ нисбат ба футболбози мо дошт. маълум буд ки ба тӯб расида наметавонад. бори дигар метавонед бубинед лаҳзаи оғози ин ҳуҷумро андар якдигар бозӣ кардан бо Шарафҷон Солеҳов аст ва баъдан тавассути ана ин поғеҷ Шрешта хост футболбози моро манъ кунад ва дақиқан дар ҳамин саҳнаҳои такрорӣ худи шумо низ бори дигар амин мешавед ки онҷо қоидаи бозӣ вайрон шуда буд. Ваҳдат Ҳанонов нафаре ки дар бозии гузашта голи ғалабаоварро зада буд дар дақиқаи 87 ҳоло дар назди тӯб аст ва барои иҷрои зарбаи пеналти тайёрӣ мебинад. албатта дифоъгарон дар футбол аз ҷумлаи нафароне ҳастанд ки зимни иҷрои зарбаи пеналти доимо бо хунсардии том ҳаракат мекунанд ва дар ин замина муваффақ ҳам ҳастанд. ҳоло мутаваҷҷеҳ мешавем ба дуэли ӯ бар муқобили дарвозабони ҳариф Арпан Карки. инак иҷозат дода шуд. Ваҳдат зарбаи ӯ ва гол. ин гуна зарбаҳоро бартараф кардан ғайриимкон аст. воқеан олӣ мисли туфанг бар ин зарбаро иҷро мекунад Ваҳдат Ҳанонов. ва ростӣ ончунон сурати зарба баланд буд ки фикр дорам ҳатто дарвозабон пайхас ҳам накард ки чӣ гуна аз назди ӯ тӯб гузашт ва ба тури дарвоза ҷо шуд. ҳисоб 5-0. акнун мо дар ҷадвал таносуби тӯбҳоро бо Эрон баробар мекунем. бори дигар метавонед бубинед дарвозабон бо вуҷуди он ки самти зарбаро дақиқ пайдо мекунад, аммо чун дертар ҷаҳид онро бартараф карда натавонист ва баъдан як вижагии дигар дорад зарбаи задаи Ваҳдат. хело олӣ ба канор зарбаро иҷро кард ки тақрибан гӯем баргардондани он дар чунин мавридҳо ба дарвозабонҳо мушкил аст. хуб, мисле ки дар қисми аввал буд бачаҳо ҳамон гуна олӣ бозӣ карда истоданд. ду голро аллакай ба дарвозаи ҳариф мо ворид кардем. боз ҳам Наимҷон Иброҳимзода гузариши навбатии бисёр олӣ ӯ, аммо баъдан дифоъгари дуюми Непал ба ӯ халал мерасонад ва монеи гузаришаш мешавад.
Карматло Саидов ва қоидаи бозӣ нисбати ӯ вайрон шуд. Ҳамин лаҳза барои иваз кардани футбол боз фурсат мерасад ва аз курсии бозигарони эҳтиётӣ Муҳаммаҷон Насков бояд ба майдон барояд. Ӯ ба ҷои Ваҳдат Ҳаннонов бозиро давом медиҳад. Муҳаммаҷон Насков футболбози дастаи Хатлон аст ва дар хатти дифои ин тим фаъолият мекунад. акнун дар ҷараёни бозиҳои марҳилаи интихобӣ ба ӯ низ имконият дода шуда аз ҷониби истодии мураббиён то бевосита дар майдон ҳузур пайдо кунад. ба ин тартиб дар курсии бозигарони эҳтиётии мунтахаби олимпии кишвар дарвозабонҳо Далер Азизов ва Муҳриддин Ҳасанов боқӣ монданд. инчунин футболбозони дигар мисли Ислом Зоиров, Далер Ёдгоров, Ҳусейн Нурматов ва Исроил Холов қарор доранд. Хуршед Абдуллоев то ба охир талош мекунад, аммо тӯбро дар майдон нигоҳ дошта наметавонад. ва ҳамон 5 тағйироти иҷозат додашуда аллакай амалӣ гардид. аз курсии бозигарони эҳтиётӣ Хуршед Абдуллоев, Шоҳрух Сангов, Эмомалӣ Аҳмадхон, Сорбон Афғонов ва ҳамчунин Муҳаммаҷон Насков вориди майдон шуданд. барои мураббии мунтахаби олимпии Непал бошад ҳоло имконият ҳаст то 2 нафари дигарро иваз кунад, чун мо то ин лаҳза танҳо иваз шудани 3 нафарро шоҳид шудем. дар бозии гузашта бар муқобили Лубнон тағйиротҳо дар ҳайати олимпичиёни мо зиёд набуд. онҷо танҳо 2 нафар футболбозро Нубин Эргашев иваз кард. ин лаҳзае ки тӯб ба дасти Шоҳрух Сангов мерасад, саҳнаи такрории онро пешниҳоди мо карданд. Сорбон Афғонов бо ҳамроҳии Эмомалӣ Аҳмадхон аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба майдон омаданд. як имконияти дигар барои Эмомалӣ Аҳмадхон, гузариши ӯ, зарба ва гол. Бисёр олӣ буд инҷо амалкарди инфиродии футболбози мазкур ва ба ин тартиб ҳисоб 0-6 мешавад. то рафт бартарии мо мустаҳкам шуда истодааст ва дар ҳисоб ҳам мо тавонистем ҳамон натиҷае ки дар қисми якум буд онро такрор кунем. 2 маротиб сеголӣ дар умум ҳисоб 0-6 ба фоидаи миллипӯшони олимпии кишвар. ва ба ин тартиб акнун расман ҳоло дар ҷадвали онлайн мо ба ҷои аввал мебароем дар гурӯҳи худ, чун таносуби тӯбҳо ба фоидаи мо аст. бори дигар метавонед бубинед, касе ба ӯ халал намерасонад. дифогарони непалӣ боз ҳам ҳамон назму низоми аз ибтидо муайяншударо нигоҳ дошта натавонистанд. хатои навбатӣ дар мавқеъгирияшон дар дохили ҷаримагоҳ намедонанд ки кадом мавқеъро маҳкам кунад, пӯшонад. ба ин тартиб мо дида истодаем ки чунин натиҷа ва чунин ҳолат дар гирду атрофи ҷаримагоҳи миллипӯшони олимпии Непал ба вуҷуд меояд. як фурсати дигари бисёр ҳам хуб, Хуршед Абдуллоев, аммо ишора мешавад ки инҷо ба назарам қоидаи бозӣ вайрон шуд ё ин ки офсайд аст. бояд каме дигар мунтазир шавем. офсайд ба ҳар ҳол ишора шуд. бале бале, дар ин саҳнаи такрорӣ ҳам ин чизро пай бурдан мумкин. имрӯз ҳама чиз ба таври бисёр олӣ ва идеалӣ барои мо сипарӣ шуда истодааст, ҳам аз нигоҳи бозӣ, мазмуну муҳтавои рақобате ки миллипӯшони олимпии мо нишон дода истоданд дар майдон, ҳам аз нигоҳи истифода аз фурсатҳои худ, бо вуҷуди он ки дар қисми якум кам беш дар ин замина мушкилӣ доштем. аммо ин футбол аст, намешавад ки ҳар як зарба, ҳар як ҳамлаи ташкил мекарда бо гол анҷом ёбад. аммо мо тавонистем дар рафти рақобати мазкур
ادای ضعفی خط دفاعی حریف و دیگر موقع رو پیدا کرده ثمرناک از امکانیت‌های داشتمون استفاده کنیم. حالا عکس العمل فوتبالبازان نپال نه اونها نتوانستند که با صورتی آغاز کردنشان این هجوم رو ادامه دهند. اشتباه نوبتی از جانب نپالی‌ها. اینجا امکانیت هست اکنون برای ادامه دادن هجوم. سروان افغانوف با کنار پاس میدهد ولی اینجا از همدستایش کسی نیست و خودی او هم باید پیش از اون که پس یاد متوجه میشد که الکی خورشید عبداللهیف از کنار به مرکز آمده ایستاده است و باید با طور دیگر هجوم قبلی رو راه اندازی میکردند. این عکس الهجوم میتواند کمی خطرناک باشد اما سری وقت علیجان کرامت‌الله زاده اون رو برطرف کرد. بعداً ببینید ما حتی امکان نمیدیم تو نپالی‌ها ضربه کنجی نیز کار کنند. دو تغییرات دیگری که در موردشون بالاتر گفته بودیم این عکس صورت میگیرد. از میدان چطور میبینید گرفته میشود محافظتگر گوتام شرشتا و جای او تحت رقمی 23 سسهنگ انگدمبه وارد میدان شد. تغییرات دیگر اپیشک لیمبو است که از کرسی بازیکنان احتیاطی تحت شماره 13 وارد میدان شده است و او همدستش روشن پهری را عوض میکند. خب نپالی‌ها هم به این ترتیب همه 5 تغییرات اجازه داده شده را استفاده بردند و طول دقیقه بعدی اکنون دیگر فرصتی عوض کردن بازیگران برای آنها باقی نمیماند. تغییرات های آخرین انجام داده شده در هیئت نپال از آن درک داده ایستاده است که مربی باز هم برای مستحکم کردن خط دفاع اپیشک لیمبو را که در بازی گذاشته در برابر ایران از دقیقه اول وارد میدان شده بود و میدان میبرد و بازیگر دیگر انگدمبه او نیز در بازی گذاشته در هیئت اولیه رقابت را شروع کرده بود بر مقابل همتایان خود از ایران اما در خط نیم محافظه بازی میکرد. اکنون وارد میدان کرده شد در خط نیم محافظه مرکز به خاطر زده برگرداندن یا برطرف کردن هجوم‌های آینده رقیبان امروزه شد. خب اگر به نتیجه سالهای آخری جوانان تا 23 ساله نپالی توجه کنیم پس میبینیم که با حساب‌های کلان اونها چند مرتبه دچار باخت شدند اما حساب 6-0 باری آخر در بازی بر مقابل نماینده های عربستان سعودی به قید گرفته شده بود سنه 29 مارس سال 2015 برای آنها. سال نوبتی از کنار به مرکز اما توپ به شرف جان صالحیف آمده نرسید و باز هم اگر با باخت های بزرگی دسته رو آریم پس میبینیم که اینجا نتیجه 5-0 هست در برابر قطر و در برابر امارات متحده عرب در سالهای 2017 و 2019 و باز نتیجه دیگر هم هستند. در همین طول 10 سال آخری اشتراک آنها در مسابقه‌های گوناگون. شاروخ سنگوف قاعده بازی را ویران کرد در برابر حریف. نگفته نماند که تشبث فدراسیون فوتبال کشور هم طی سالهای اخیر در زمینه میزبانی کردن از چنین مسابقه ها شایسته دستگیری است و برگزاری این گونه رقابت ها پیش از همه در داخل کشور امکان می‌دهد که باز هم البته ما برای نشان دادن نتیجه مثبت
бештар ангеза пайдо кунем ва дар майдон ҳам дар назди мухлисони худ ҳунарнамоии олие нишон диҳем. Ҳарчанд таҷрибаи гӯем баръакси он ҳам дар ин замина барои бошгоҳҳоямон, барои мунтахабҳо не, вале барои бошгоҳҳо буд. Не ҳама вақт дар назди мухлисон ва фишоре ки онҳо меоранд бошгоҳи алоҳидаи мо бозиҳои хонагии худро мусбӣ ҷанбаст мекунад. аммо дигар ин як кор аст, як кори маъмулӣ барои онҳо. ҳатман чун мухлисон ба варзишгоҳ меоянд, дастгирии онҳо ҳамвора эҳсос мешавад ва ин рӯҳу илҳоми тозае мебахшад ба футболбозон то ин ки натиҷаи мусбӣ нишон диҳанд. Сорбон Афғонов гузариши ӯ топ дар ихтиёраш боқӣ мемонад ва довар акнун ишора карда истодааст ки зарбаи кунҷӣ ба фоидаи мо. гузаришаш хуб буд аз як нафар футболбози ҳариф, вале баъдан дифогари дуюми непалиҳо ба ӯ халал расонд. зуд ту ба бозӣ дароварда мешавад ва инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале дар баробари Наимҷон Иброҳимзода футболбози ҳариф Даршан Гуранг ки аз курсии бозигарони эҳтиётӣ дар қисми дуюм ба майдон омад қоидаи бозиро вайрон мекунад. бори дигар метавонед бубинед Наимҷон Иброҳимзода боз ҳам гузариши бисёр хубе дошт дар ин лаҳза. вазъияти стандартӣ албатта аз чунин кунҷи тез имкони иҷрои зарбаи рост камтар аст, вале имкони бисёр мусоид аст то партоб ба дохили ҷаримагоҳ иҷро шавад. мо дар қисми якум ҳам махсусан дар қисми якум чизро бештар дидем ки чӣ гуна партобҳои хуб ба дохили ҷаримагоҳи ҳариф иҷро мешуданд, ҳам аз канори рост ва ҳам аз канори чап. Шарафҷон Солеҳов аммо иҷозат медиҳад ки рақиб партобро иҷро кунад ва ин дактараш зарба буд. Чӣ гуна имконият зарба ва ҳоло шояд голи зеботарини ҳамин шабро якҷо медидем аз ҷониби Муҳаммадалӣ Азизбоев, аммо ин зарбаи задаи ӯ каме хато рафт. биёед бори дигар бубинем. Аслан Наимҷон Иброҳимзода ба гумонам худ тасмим гирифт ки зарбаро рост ба дарвозаи ҳариф равон кунад, вале танҳо дар лаҳзаи охир дифогар ки таҳти рақами 4 бозӣ мекунад Раҷан Гуранг ҳамон ҳолатро бартараф кард. фурсати навбатӣ инак дарвозабон Арпан Карки тӯбро ба дасти худ мегирад. ногуфта намонад ки кишвари Непал яке аз кишварҳое аст ки дар баландии бениҳоят зиёд аз сатҳи баҳр қарор дорад дар низоми кӯҳҳои Ҳимолой, ҳамонтавре ки шумо медонед нуқтаи баландтарини дунё низ дар сарзамини ҳамин кишвар аст ва ҳамзамон онҳо тарихан ҳамон минтақаи фарҳангии ҳиндро ташкил мекунанд. аз ин хотирам дар ному насаби онҳо шабоҳати зиёде дида мешавад. ба як футболбози Непал албатта кӯмак зарур аст. дар лаҳзаи қаблӣ бархурд байни Муҳаммадалӣ Азизбоев ва бозигари рақами 8 ҳариф Арик Биста дида шуд. биёед бори дигар бубинем. акнун ба Арик Биста ёрии тиббии зарур аст. Муҳаммадалӣ Азизбоев бошад ба назди ҳариф омада аз ӯ узр мепурсад барои ҳамон ҳолати қаблие ки ба вуқӯъ пайваст. инак агар ҳоло боз ҳам як мурур кунем ба ҷадвал, пас мебинем ки таносуби беҳтари тӯбҳо 7-0 дар қиёс бо миллипӯшони олимпии ҳариф, яъне дар назар дорам дастаи умед ё олимпии эронро ки онҳо 6 гол зада ягон гол ба тӯри дарвозаи худ сар надоданд.
боис барон шудааст ки ҳамин таносуби як гол ба фоидаи мо бошад ва ҳоло мо дар садри ҷадвали гурӯҳи би қарор дорем. акнун бозиҳои муҳим ва ҳалкунанда, якташ бозии муҳим ва ҳалкунанда барои мо санаи 31 октябр дар ҳамин варзишгоҳ сурат мегирад бар муқобили дастае ки дар гурӯҳ зинаи дуюмро ишғол карда истодааст, дастаи олимпии эрон. ва пештар аз он санаи 31 соати 16 дидори мунтахабҳои лубнон ва непал баргузор мешавад. ногуфта намонад ки санаи 31 октябр боз дар зергурӯҳҳои дигар мисли гурӯҳи A, хуб гурӯҳи C, боз гурӯҳи F ва як қатор гурӯҳҳои дигар баргузории бозиҳои даври охирин дар нақша аст. танҳо гурӯҳе ки то ба санаи 2 ноябр рақобатҳо онҷо ҷараён мегирад, ин зергурӯҳи D аст. ҳамон гурӯҳе ки узбекистон шомил аст, аммо расман мо медонем ки натиҷаи онҳо ба қайд гирифта намешавад, ба он хотире ки узбекистон дар соли оянда мизбонии мусобиқаи мазкурро бардошт хоҳад дошт. аз санаи 2 ноябр баргузории бозиҳо миёни арабистони саудию бангладеш дар назар аст. ҳамчунин бояд бигӯем ки дар ин зергурӯҳ кувайт бо натиҷаи бисёр хуб ба қайд мегирад ва дар даври якум онҳо бар бангладеш пирӯз ҳам шуданд. қоидаи бозӣ вайрон мешавад аз ҷониби наимҷон иброҳимзода ва корти зард ба ӯ барои қоида вайронкуние ки акнун аз ҷониби ӯ сурат гирифт. албатта наимҷон каме саросема шуд ва ба иштибоҳ роҳ дод. бозигарони мо бояд дар ин гуна мавридҳо, чун ҳисоб комилан ба фоидаи мо аст, дуруст худро идора карданро омӯзанд. чунин иштибоҳҳо, чунин хатоҳо зарур нест ва ҳамчунин албатта ҳеҷ ҳуҷҷат нест ки дар ҳамин гуна мавридҳо мо корти зард гирем. ҳамзамон пеш аз бозии даври сеюм як қатор тағйиротҳо ҳам сурат гирифт дар ҳайат. имконияти навбатӣ пайдо мешавад барои мо, аммо мутаассифона тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонистем ин маротиб. яъне мубин эргашев имрӯз кӯшиш кард ҳам дар ҳайати аввалия тағйирот ворид кунанд ва ҳам баъдан дар ҷараёни қисми дуюм бештари футболбозоне ки қаблан дар бозии гузашта бо лубнон вориди майдон нашуда буданд, мисли хуршед абдуллоев, шоҳрух сангов, сорбон афғонов, муҳаммадҷон насков ба онҳо имконият диҳад ва ба ин тартиб футболбозони ҳайати аввалия мисли шервонӣ мабадшоев, эҳсони паншанбе, рустам соиров ба курсии бозигарони эҳтиётӣ гирифта шуд то ин ки онҳо ба таври зарурӣ барои бозии оянда тайёрӣ бинанд ва ҳам замон албатта фурсати бештари барқароршавиро пайдо кунанд. ирсоли навбатии тӯб аз ҷониби сорбон афғонов аст. мубориза инҷо идома дорад ва дар бозёфти тӯб боз ҳам мо фаъолем. алиҷон кароматуллозода, ирсоли навбатии тӯб аз ҷониби ӯ. сорбон афғонов тайёр аст ки аз аут тӯбро ба бозӣ дарорад. партоби тӯб аз ҷониби ӯ ба дохили ҷаримагоҳи ҳариф буд, аммо ин ҳолат бартараф шуд ва худи сорбон бубинед баъдан баргашта тӯбро боз аз ҳариф мегирад. наимҷон иброҳимзода то ба охир инҷо мубориза идома дорад ва футболбозони непалӣ акнун тӯбро аз майдон берун мекунанд. ва дар ин лаҳза бисёр дағал бозӣ мекунад футболбози непал дар баробари муҳаммадали азизбоев. корти зардам нишон дода шуд ба бозигаре ки таҳти рақами 14 ҳаракат дорад. даршан гурунг
такрор ин ҳолатро метавонед бубинед ва инҷо ҳам маълум аст ба ягон шартази зиёдатие ки метавонист ба ҳариф осеби ҷиддӣ расонад дар шангурум ва аз ин хотирам рӯи бозӣ дағал нишон доданаш ба ӯ корти зард нишон дода шуд. Хуб вазъияти стандарти ин маротиб кунҷ боз ҳам тезтар аст ва барои Наимҷон Иброҳимзода низ иҷрои зарбаи рост ҷониб дарозаи рақиб мушкилтар мешавад. вале ҳамдастояш дар дохили ҷаримагоҳ дар ҷустуҷӯи мавқеиятҳои беҳтари голзанӣ ҳастанд ва тайёранд ки аз ин партоби Наимҷон самаранок истифода баранд. фурсат ҳам пайдо мешавад, аммо зарбаи задаи Сорбон Афғонов баландтар буд. хуб шурӯъ аз дақиқаи якум то ба дақиқаи 90-уми рақобати имрӯза ки ҳамин ҳоло чанд сонияи дигари ба шумор боқӣ мондааст то анҷоми он мо ягон имконият ба ҳариф надодем ба истиснои як зарбаи росте ки онҳо ҷониб дарозаи Шоҳрух Қирғизбоев доштанд, аммо он зарба ҳам ягон мушкилӣ надошт. на танҳо дар хатти ҳуҷум имрӯз бозии шогирдони Мубир Эргашев шоистаи таҳсин офарин аст, балки дар хатти дифоъ низ бозии бисёр бо тартиб нишон додани мо шоистаи таҳсин офарин мебошад. Аммо фаромӯш бояд накунем ки имрӯз ҳарифи мо ки бо вуҷуди он ки ман болотар ишора кардам вақтҳои охир рушди муайяни риштаи варзиши рақами 1 сайёра дар ин кишвари кӯҳсор дида мешавад, аммо гуфта намонад ки яке аз мунтахабҳои заифтарин дар Осиё маҳз Непал аст. ва ҳамзамон бо ин дар зергӯии мазкур низ аз ибтидо маълум буд ки миллипӯшони Непал дар қиёс бо дастаҳои дигар ҳамчун тими камбаҳо дониста мешавад. ва ин замон дар раддабандии фифа мунтахаби асосии ин кишвар зинаи 168-умро ишғол мекунад. рисоли навбати Наимҷон Иброҳимзодаро шумо ҳам шоҳид шудед, аммо ин маротиб бенатиҷа буд. хуб 3 дақиқа вақт илова шуд. гузариши бисёр ҳам хуб аз ҷониби Хуршед Абдуллоев. ҳоло ҳам албатта фурсати дигари голзаниро пайдо кардан мумкин аст. Наимҷон Иброҳимзода тӯбро ба ҳамдастаи худ бармегардонад. Кароматулло Саидов аслан онҳо дар ҳайати бошгоҳ низ акнун ҳамдаста ҳастанд, чун дар нимаи дуюми мавсим Кароматулло ба ҳайати дастаи Хуҷанди Хуҷанд пайваст шуд. Эмомалӣ Аҳмадхон дар ин лаҳза тӯбро аз даст медиҳад ва зуд акнун кӯшиш карда истодааст ки бо ҳамроҳи ҳамдастааш тӯбро баргардонад. Ба ҳар ҳол ин кор ба футболбози дигар муваффақ шуд, аммо фурсати идома додани ҳуҷум буд, лек дар ин ҷо акнун зарбаи задаи Шарафҷон Солеҳов баландтар равона шуд. эътибори дигар бубинем. шояд ин охирин ҳуҷуме буд ки дар рафти бозии имрӯза мо шумо шоҳиди он шудем. ба ин тартиб ҳамаи ҳадафҳо ва мақсадҳое ки барои амалишавии он дар бозии имрӯза гузошта шуда буд дар назди футболбозонамон пурра иҷро мешаванд. ва ҳамин лаҳза акнун садои шуда ки довари марказ Амар Исам аз анҷоми рақобати имрӯза дарак медиҳад. сипосгузорем аз футболбозони ҳайати мунтахаби олимпии кишвар ки дар ин бозӣ тавонистанд натиҷаи бисёр ҳам шоиста 6-0-ро дар баробари ҳариф барои мо шумо тақдим кунанд. 3 гол дар қисми якум ва 3 гол дар қисми дуюм. пирӯзии бисёр ҳам арзанда, голҳои зебо ва мо дар ҷараёни дидори имрӯза воқеан ҳунари волои шогирдони Мубин Эргашевро шоҳид шудем. аммо мунтазири он боқӣ мемонем ки дар бозии даври оянда ки ҳалкунандаву муҳим аст дар баробари миллипӯшони Эрон чӣ гуна натиҷа ба қайд гирифта мешавад ва маҳз аз натиҷаи он
ишғоли зинаи якум дар гурӯҳ вобастагии калон дорад. Барои ибрози эътироз дар анҷом ҳоло ба дарвозабон Арпан Каркӣ довар корти зард нишон медиҳад ва дар ҳамин гуна лаҳзаҳо ки як ҷавон шодиву хурсандиро эҳдо карданд ба якрояки мову шумо, ҳайати мунтахаби олимпии кишвар гузориши мустақими худро аз варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ воқеъ дар шаҳри Душанбе ҷамъбаст мекунем. мо ба шумо бовар дорем, эътимод дорем дар бозиҳои баъдӣ низ умедвор мешавем ки ҳамин гуна бозии олӣ, натиҷаҳои зебо ва голҳои мафтункунандаро пешниҳодӣ мову шумо мекунем. то дидорҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед бинандагони азизу арҷманд. инҷо лаҳзаҳои беҳтарини рафти бозӣ ва нимаи дуюми рақобат баъдан манзури шумо хоҳад шуд. то он лаҳза бошад метавонед хурсандии якҷояи мухлисонро бо ҳайати мунтахаби тими миллии олимпии то 23 солаи кишвар шоҳид шавед. Один, два, пять. Приготовились.